Салом алейкум, бародарои азиз, хуш омадем ба канали Клипро ва мо аз ҳамаи шумо миннатдорем барои лайк, подписатсиятон. Чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, Беҳрӯз Набиев яке аз реперистони беҳтарин, соҳиби чандин шоҳҷоизаҳо ва дар сайти инстаграми худ зиёда аз 814 ҳазор подписчик дорад ва дар ин аксаш гуфтааст, ки брат всегда рядом, акам ҳамавақт дар наздам, яъне дар қарибиям. Ва дар ин аксаш бошад, гуфтааст, ки як морам бихандем, вақте бародаромон дар бар монанд, механдем. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, беҳтарин репҳои нав ба нав мебарорад ва дар ин аксаш бошад, гуфтааст, ки самолёти ҳавоӣ отаҷонро биёрӣ. Ин мисол, ин сухан ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ки дар хурдӣ ин суханро ҳамагон мегуфтанд.